ассалому алейкум кадбонони азиз, ба канали кулчақанд хуш омадед. имрӯз мехоҳам тарзи таҳияи мурғ дар хамирро пешниҳод кунам ки хеле хушмазза аст. маводи лозим: 500 грамм гӯшти синаи мурғро дар об меҷӯшонем 2-3 дақиқа ва мегузорем ки сард шавад. то ин замон хамирашро омода мекунем. 1 дона тухмро лат мезанем, ба он 3 қошуқ орд, 2 қошуқ нашоиста, намак, адвияҳо, ҳамаро хуб омехта мекунем ва каме оби сард мерезем. баъдан рӯяшро мепӯшем ва мегузорем ки 30 дақиқа дам гирад. мурғ сард шуд, мурғро ба пораҳои хурд реза мекунем. хамири мо тайёр аст. пораҳои гӯштро дар хамир тар карда дар равғани доғ бирён мекунем. равған бояд доғ бошад. гӯштҳоро то замони тилоранг шуданашон бирён мекунем. яъне ин тақрибан 5-7 дақиқа вақт мегирад. баъдан ба лаълим мекашем ва бо сабзиҷот ва себзаминӣ ва нони чапотӣ ё лавош пешниҳод мекунем. хуб омода шуданд. ташаккур ки бо мо будед. ба канали кулчақанд обуна шавед, моро ҳамроҳӣ кунед ва боқӣ то дидори дигар. худованд нигаҳбони шумо.